донистану эҳтиром гузоштан дар пояи донишҳои баланди ҳуқуқӣ, рушди институти ҳуқуқи инсон ва дастрасии бештари шаҳрвандон ба иттилооти ҳуқуқӣ ба амал меояд ва эълон доштани соли маърифати ҳуқуқӣ ҳам ҳамин ҳадафҳоро пайгирӣ мекунад. дар соли маърифати ҳуқуқӣ муҳим аст ки донишу масъулияти ҳуқуқии шаҳрвандон такмил ёбад, ҳамкории давлат бо ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ бештар гардад ва маҷмӯи чорабиниҳои омӯзишию тарғиботӣ бештар баргузор шаванд. дар ҳама давру замон асоси пешрафти ҷомеаҳои мутамаддин ин риояи қонуну меъёрҳои ахлоқию фарҳангӣ аст. баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва тавсеяи донишҳои ҳуқуқӣ имкон фароҳам месозанд ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, волояти қонун, тартибу низом дар ҷомеа ва адолати судию иҷтимоӣ таъмин гардад. воқеан шаҳрванде ки аз ҳуқуқҳои худ огаҳ аст ва меъёрҳою талаботи ҳама қонунҳои амалкунандаро риоя менамояд, ба равандҳои рушди ҷомеа ва низоми давлатдории миллӣ саҳм хоҳад гузошт. дар ин маврид хеле муҳим аст ки шаҳрвандон низоми устувори рафтори ҳуқуқии худро ташаккул диҳанд, нисбат ба ҳуқуқвайронкуниҳо ва дигар зуҳуроти номатлуби ҷомеа оштинопазир бошанду бештар масъулияти ҳуқуқиро эҳсос намоянд. конститутсия беҳтарин дастовард аст ки давлату миллатро ба сӯи устувории пояҳои ҳуқуқии давлату миллат, ваҳдату сулҳу субот, худшиносию худогоҳӣ ва ҳуввияти миллӣ раҳнамун месозад. дар ин масир албатта баланд бардоштани маърифату масъулияти ҳуқуқии шаҳрвандон, ташаккули низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ ва риояи қонуну меъёрҳои ахлоқию фарҳангӣ нақши бориз хоҳанд дошт. конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умумии халқӣ қабул гардида чунбахтномаи миллат ва санади тақдирсози миллат шинохта шудааст. воқеан маҳз кишвари азизи мо Тоҷикистон тавассути ана ҳамин санади меъёри ҳуқуқӣ дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона шинохта шудааст ва дар ҳар як банди он ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ҳифзу риоя мешаванд. қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар дастовардҳои муҳим барои мо яке аз арзишҳои волотарини даврони соҳибистиқлолӣ мебошад. муҳтарам пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ бо мақсади баланд бардоштани савияи дониши ҳуқуқӣ ва маърифати баланди шаҳрвандӣ соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуданд. ҳадаф аз эълон намудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ ин баланд бардоштани савияи дониши ҳуқуқии шаҳрвандон алахусус ҷавонон мебошад. дар ин самт ҳамаи моро мебояд ки бояд мақсади асосии ҳамин соли маърифати ҳуқуқӣ дар он аст ки мо бояд бештару бештар аз ҳарвақта масъулиятшинос бошем, ватандӯст бошем, арзишҳои миллии хешро дӯст дорем, қадр намоем ва имрӯз бояд ҳар яки моро мебояд инчунин алахусус ҷавононро мебояд ки дар замони пуртазоди муосир ки пур аз хатару таҳдидҳои гурӯҳҳои мухталиф аст, имрӯз барои пойдории истиқлолияти давлатӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, амнияти сартосарии кишвари азизамон, пойдории сулҳу субот бояд ҳамеша зираку ҳушёр бошем, зиракии сиёсиро аз даст надиҳем. воқеан барои зиракии сиёсиро аз даст надодан имрӯз ҳамаи моро мебояд ки донишҳои муосирро аз худ намоем, тарзи дурусти иттилооти муосирро аз худ намоем, то ба ҳар гуна роҳҳои гурӯҳҳо бовар накунем. чуноне ки дар моддаи 42 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон омада шудааст, ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор аст ки Конститутсия ва қонунҳои ҷумҳуриро риоя намояд, ҳуқуқ, озодиҳои шаҳрвандон ва дигаронро эҳтиром намояд, надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад. маҳз бахшида ба ҳамин сисолагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024-ро ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд
ва албатта ин сол бисёр муҳим буд барои ҷомеаи мо, чун бинед ки махсусан дар аз сарчашмаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, махсусан Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дарк шудааст, ки давлати мо давлати ҳуқуқбунёд аст. Вақте ки мароми миллати мо бунёди як давлати дунявӣ, демократӣ ва ҳуқуқбунёд бошад, пеш аз ҳама маърифати баланди ҳуқуқии шаҳрвандон ва умуман савияи донишу маърифат чуноне ки дар инҷа қайд гардид, бисёр муҳим аст. Дар давлати мутамаддин, давлате ки ҳуқуқбунёд аст, дар он ҷо пеш аз ҳама маърифати баланди ҳуқуқии шаҳрвандон ҳам яке аз принсипи муҳими давлати ҳуқуқбунёд аст. Барои ҳамин як саҳм ва ташаббуси ояндабинонаи роҳбари давлат буд, махсусан маърифати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ин ба як сол маҳдуд намешавад ва пешниҳод, яъне ният аз пешниҳод кардани ин сол ҳам дар он буд, ки мо мин баъд барои густариш додани донишҳои ҳуқуқию сиёсӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию сиёсии шаҳрвандони худамон бештар талош намоем. Ва дар ин ҷо ҳам институти давлатӣ ва ҳам ҷомеаи шаҳрвандӣ вазифадор мегарданд, ки барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, яъне саъю талош намоянд ва аз он воситаҳои муҳими замони муосир бояд истифода намоем, ки мин баъд низ барои боз ҳам беҳтар намудани ҳамин маърифати ҳуқуқӣ дар байни ҷомеаи тоҷикистонӣ бояд талошҳои ҷиддӣ карда шавад. Ва бинед, вақте ки мо дар бораи 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯем, таърихи қабули ҳамин Конститутсия хеле муҳим аст ва пеш аз ҳама барои ҷавонон бисёр муҳим аст. Вақте ки мо шумо ба таърихи навини Тоҷикистони муосири худамон нигоҳ кунем, дар замоне Конститутсия қабул гардид, ки ҷомеаи мо, кишвари мо мутаассифона ба ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ рӯбарӯ буд ва як вазъияти хеле ноором ва бесуботӣ дар ҷомеа ҳукмфармо буд ва дар ҳамон сол баъд аз махсусан заминаи асосии қабули Конститутсия ҳанӯз дар иҷлосаи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шуд ва ин идеяи роҳбари давлат, раиси шӯрои онвақтаи Шӯрои Олӣ муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон буд, ки барои масири давлатдориро муайян кардан, барои системаи низоми давлатдориро муайян кардан мо бояд қонуни асосӣ дошта бошем. Бубинед, вақте ки мо соли 1991 кишвари худро ҳамчун давлати соҳиби истиқлол эълон кардем, аммо аз ҷиҳати ҳуқуқӣ баъзе мушкилотҳо буданд, махсусан дар қабули Конститутсия, дар бораи дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, ки дар арсаи байналмилалӣ Тоҷикистонро муаррифӣ карда тавонад. Маҳз дар соли 1994 бо тариқи райпурсии умуми халқӣ, ин бисёр чизи муҳим аст. Вақте ки миллати тоҷик, махсусан мардуми Тоҷикистон бо иродаи қавии худ, новобаста аз он вазъияти ноороми сиёсӣ дар кишвар дар ҳамон вақт тасмим гирифтанд, ки қонуни асосии худашонро қабул кунанд. Ва ҳамин Конститутсия 30 сол пеш аллакай мардуми Тоҷикистон ва миллати тоҷик маром ва мақсади худашро дар ҳамин Конститутсия яъне ишора кардааст ва масири давлатдориро низ дар асоси ҳамин Конститутсия муайян кард ва мо имрӯз он рушду инкишоф ва он дастовардҳои муҳими даврони истиқлоле ки дорем, маҳз бо асос ва бунёди ин ҳама пеш аз ҳама ҳамин қонуни асосӣ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз дастовардҳои гаронарзиш ва бисёр ҳам пурарзиш барои миллати тоҷик маҳсуб меёбад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист дар давоми 10 солаи амали худ ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як кишвари тамаддунофар, сулҳофар муаррифӣ намуда, ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҷаҳониён ҳамчун кишвари соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона муаррифӣ намуд. Чӣ гунае ки дар боло иброз намуданд, пас аз касби истиқлоли давлатӣ зарурат ба миён омад, ки мо тавонем истиқлоли давлатии худро аз лиҳози ҳуқуқӣ расмӣ намоем ва Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист, ки истиқлоли миллии моро аз лиҳози ҳуқуқӣ расмӣ намуд. Ба таҳризӣ ва низоми ҳуқуқи миллии кишвар нақши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ғоят бузург арзёбӣ мегардад. Чӣ гунае ки дар боло ишора намуданд,
заминаи асосии ҳуқуқи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар иҷлосияи мазкур 23 масъала мавриди муҳокима қарор дода шуда буд ва яке аз масъалаҳои асосии рӯзнома ин қабули қонуни асосии кишвар маҳсуб меёбад. ва хушбахтона 6 ноябри соли 1994 мо тавонистем ки бо тариқи райпурсии умумихалқӣ Конститутсияи худро қабул намоем ва Конститутсияи мо аз нигоҳи коршиносони сатҳи байналмилалӣ, созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ дар панҷгонаи беҳтарини Конститутсияи ҷаҳон ворид карда шуд, ки ин мояи ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонист. Дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба инобатгирии беҳтарин арзишҳои ҷомеаи башарӣ, ҷомеаи мутамаддин, инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ эътироф карда шуд ва давлат масъулияти риоя, ҳифз намудани ҳуқуқу озодиҳои дигар шахсон, ҳуқуқу озодиҳои шахсонро ба зиммаи худ гирифта як қатор ниҳодҳову механизмҳоеро созмон додааст, ки имрӯз дар сатҳи конститутсионӣ тамоми ҳуқуқҳои позитивии инсон кафолат дода шуданд ва дар мавридҳои зарурӣ дар сурати вайрон гардидан онҳо мавриди ҳимоя ва ҳифз қарор дода мешаванд. имрӯз ки дар ҷомеаи муосир ҳуқуқ воситаи асосии ба танзим даровардани муносибатҳои ҷамъиятӣ ба ҳисоб меравад ва кишварҳои манфиатҷӯ ғаразнок мехоҳанд, ки бо мақсадҳои ғаразнок ва пасипардагии худро дар қолаби ҳуқуқи инсон дар зери шиор ё парчами демократия бароварда созанд. ва имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон азбаски давлати дунявӣ тибқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мо муайян намудем, имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон озодии виҷдон ва эътиқод динӣ кафолат дода шудааст. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон халқу миллатҳои гуногуне зиндагӣ мекунанд ва ба онҳо кафолат додааст, ки аз ҳуқуқу озодиҳои динии худ озодона истифода баранд. имрӯз замоне ба сар мебарем, ки кишварҳои манфиатҷӯ ҷанги иттилоотиро, гурӯҳҳои манфиатҷӯ бо воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ ҷанги иттилоотиро ба роҳ монданд ва идеяву мафкураҳоеро рӯи кор оварданд, ки дар сурати чораандешӣ накардан нисбат ба онҳо метавонад, ки он омилҳои хатарзо ба амнияти давлат, ба суботи давлат таъсиргузор бошанд. аз ҳамин лиҳоз мо бояд, ки нисбат ба ҳолатҳои мазкур чун ҳарвақта дида бештар таваҷҷӯҳ намуда роҳу василаҳоеро муайян намоем, ки то ин ки бо онҳо мо истодагарӣ карда тавонем ва истиқлоли давлатии худро аз ҳар ҷиҳата дида мо ҳифз намоем. зеро ин истиқлоли миллие, ки барои мо муяссар гардидааст, бисёр ҳам азизу муқаддас аст. зеро имрӯз мо чун дар кишваре умр ба сар мебарем, ки тамоми ҳуқуқу озодиҳои шахсон маҳз бо воситаи Конститутсия кафолат додааст. аз он ҷумла ҳуқуқ ба таҳсил, ҳуқуқ ба истироҳат, ҳуқуқ ба меҳнат, ҳуқуқ ба ҳифзи судӣ, яъне ҳуқуқҳое ба мо кафолат дода шудааст, ки мо озодона имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекунем. ва тибқи назария ҳуқуқи дар давлати ҳуқуқбунёд он чизе иҷозат дода мешавад, ки қонун муқаррар намудааст. аз ҳамин лиҳоз мо бояд, ки Конститутсия қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя намуда ба роҳи ҳифзи истиқлоли давлатӣ, таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ҷидду ҷаҳд намоем. ва яке аз мушкилотҳои асосие, ки имрӯз дар ҷомеа вуҷуд дорад, ин поймол намудани меъёрҳои ҳуқуқӣ, он ки қонунвайронкунӣ аз ҷониби идея аз шахсон мебошад, ки тибқи назарсанҷиҳо шахсоне даст ба чунин кирдорҳои маннамудаи қонун мезананд, ки онҳо аз қонун бархурдор нестанд. мақсад аз эълони соли маърифати ҳуқуқӣ ин пеш аз ҳама дар таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ, бунёди ҷомеаи мутамаддин, ҳуқуқбунёд ва пешгирии ҷинояткорӣ
ба ҳисоб меравад. дар ҷумҳурии тоҷикистон дар зери сиёсати давлатӣ соҳаи маориф ҳамчун соҳаи калидӣ ва дар сиёсати давлатии пешвои муаззами миллат мақоми аввалро касб намудааст ва дар тамоми баромаду вохӯриҳои худ аз ҷавонон аз насли наврас аз соҳаи маориф ёдоварӣ намуда тамоми имконоти мавҷударо дар самти мазкур сафарбар намуданд ва имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон як қатор озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба монанди фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, ихтирокорӣ ва навоварӣ, тоҷикистон ватани азизи ман ва даҳҳо озмунҳои дигарро дар сатҳи ҷумҳуриявӣ эълон намуданд, ки мақсади баргузории озмунҳои мазкур метавонад ки барои расидан ба ҳадафҳои давлативу ҳукуматӣ ва аз он ҷумла соли маърифати ҳуқуқӣ мусоидат намуда бошад. аз ҳамин лиҳоз ҷавонони моро месазад, ки чун аз ҳарвақта дида чӣ гуна ки дар боло ишора намуданд зиракии сиёсиро аз даст надода барои таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ барои пешрафти ватани азизамон чун аз ҳар вақти дигар ҷидду ҷаҳд намоем. мо роҳҳои ҷалби бештари ҳарчи ҷавононро дар озмунҳои мазкур муайян намоем ва онҳоро дар озмунҳои мазкур ҷалб намоем, зеро ояндаи давлату миллат маҳз ба зиммаи ҷавонон вогузор карда шудааст. конститутсия дар ҳама давру замон таҷассумгари арзишҳои миллӣ давлату миллат мебошад. қабули конститутсия дар роҳи бунёд ва ташаккули давлатдории миллии тоҷикон, пайвастани он ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳифзи манфиатҳои милливу давлатӣ, таъмини сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва ҳуқуқу озодиҳои инсон нақши барҷастаи таърихӣ гузошт. ин санади тақдирсоз инъикосгари ормонии кулли халқи тоҷик буда барои пойдории ҳокимияти конститутсионӣ, тақвияти рукнҳои давлатдории миллӣ, ноил гардидан ба дастовардҳои сиёсию иқтисодӣ, иҷтимоию фарҳангӣ, гуногунандишӣ ва ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ заминаи мусоид ва боэътимод ҳуқуқро фароҳам овард. дар ҳамин соли маърифати ҳуқуқӣ кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон якчанд силсила чорабиниҳо ва чорабиниҳоро бар роҳандозӣ намуда тибқи чорабиниҳо ва нақшаҳои кумита аз пойтахти азизамон шурӯъ намуда то дурдасттарин ноҳияву маҳалҳои ҷумҳуриямон хонишҳои сиёсӣ, ҳамоишҳои илмиву фарҳангӣ ва дар бораи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва алахусус ҷавонон чорабиниҳоро роҳандозӣ намудааст ва мо имрӯз мебинем, ки дар замири ҷавонон ватандӯстӣ, хиштаншиносӣ бениҳоят воқеан маълум мебошад. имрӯз чуноне ки дар моддаи 43 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омада шудааст, ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд аст. воқеан имрӯз мо мебинем, ки сафи ҷавонони мо воқеан ҷавонони мо имрӯз ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил мешаванд ва хизмати халқу ватанро ба ҷо меоваранд. ин боиси хушбахтиву сарафрозии мо ҷавонон мебошад ва мо ҷавонон ба ин чуноне ки пешвои муаззами миллат дар ҳама баромаду паёмҳояшон пайваста қайд менамоянд, ки ҷавонон ояндаи кишваранд. ин суханҳои пурмазмуну пурмуҳтавои пешвои муаззами миллат мо ҷавононро водор менамояд, ки воқеан аз пештара дида имрӯз таърихи худ, фарҳангу тамаддуни миллати хешро омӯзем ва донишҳои замонавиро аз худ намоем, кишвари азизи худро дар сатҳи байналмилалӣ боз ҳам муаррифӣ намоем ва ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мо ҷавононро водор менамояд, ки ҳушёр бошем, донишҳои замонавиро аз худ намоем, баҳри истиқлолияти давлатӣ, пойдории сулҳу субот ва
ҳифзи арзишҳои миллӣ саҳми арзандаи хешро гузорем. дарк намудан лозим аст ки ҳамин бузургии конститутсия дар он аст ки вай ҳамин қонун, махсусан қонуни ҷумҳурии тоҷикистон сарқонун на танҳо муносибатҳои ҷамъиятиро ба танзим даровард дар ҷомеа ва бунёди давлатдориро асос гузошт, балки ҷумҳурии тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳам як мақому мартабаи хеле баланд бахшид. Чунки вақте ки мо масалан агар як шахсият дар асоси ҳуввияти миллии худаш, махсусан шиносномаи худаша дошта бошад, ҳар як давлат дар асоси конститутсия ҳамон давлат ба ҳамон кишвар баҳо метиҳанд. дар арсаи байналмилалӣ вақте ки махсусан баъд аз қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон аз аввали солҳои истиқлолият вақте кишвари мо ҳамчун аъзои комилҳуқуқи созмони милали муттаҳид гардид, баъд аз ҳамин қабули конститутсия якбора мақом ва мартабаи ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ хеле баланд шуд ва дар ин ҷо махсусан хизмати бузурги роҳбари давлат, махсусан ҳамчун лидери сиёсӣ хеле бузург аст, хеле нақши калидӣ доранд, чунки мо дар асоси ҳамин конститутсия вақте ки дар он замон роҳбари раиси шӯрои олии он вақта буданд, дар асоси конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон мардум президент, яъне институти президентӣ дохил шуд ва мардуми тоҷикистон дар асоси ҳамин конститутсия президенти худашонро интихоб карданд ва махсусан дар асоси ҳамин институти президентӣ тамоми, чунки кафили ҳуқуқу озодиҳои инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон, кафили конститутсия ин худи президент аст ва барои ҳамин вақте ки институти президентӣ фаъол гардид, мо ҳамчун роҳбари давлатро интихоб кардем ва ҳамчун лидери сиёсӣ ӯ тавонист дар бораи ҳуқуқу озодиҳои инсон, дар бораи сулҳу субот дар ҷумҳурии тоҷикистон пойдор будан ва имрӯз шумо медонем ки тоҷикистон аллакай дар арсаи байналмилалӣ яке аз кишварҳои амтарин эътироф гардидааст ки ин ифтихори бузурги миллати тоҷик аст албатта ва аъзои комилҳуқуқи созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ аст ва дар асоси ин ҳамин ҳозир тасаввур кунед вақте ки таҳлилҳо мегузаронанд ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари он давлатҳои мутараққикарда ва мутамаддини ҷаҳонӣ тамоми санадҳои меъёрии ҳуқуқии худро баробар ба ҳамон меъёрҳои байналмилалӣ кардааст ва ҳам конститутсия имрӯз дар инҷам зикр карданд ки конститутсия яке аз беҳтарин конститутсияҳои ҷаҳон эътироф шудааст, ин албатта ифтихори бузург аст ва санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки дар асоси ҳамин конститутсия қабул шуданд аз ҷониби мақомоти қонунгузорӣ, инҳо ҳам дар муносибатҳои ҷамъиятӣ, танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ нақши калидӣ доранд ва мо вақте ки дар бораи маърифати ҳуқуқӣ ҳам дар ин ҷо қайд карданд, бисёр муҳим аст имрӯз ҷавонон ҳам конститутсия, ҳам дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқиро бояд хуб дарк кунанд ва дар ин ҷо хуб гуфтанд ки эҳтиром ба қонунгузорӣ ин яке аз принсипи асосии ҷомеаи демократӣ ва ҳуқуқбунёд аст ки дар он ҷо ҷомеа тибқи қонун ва санадҳои меъёрии ҳуқуқи худаш амал мекунад. Яъне ҳадафи асосии эълон кардани соли маърифати ҳуқуқӣ аз ҷониби роҳбари давлат пеш аз ҳама ҳамин паст кардани сатҳи ҷинояткорӣ дар ҷомеа аст. Агар маърифати баланди ҳуқуқии шаҳрвандон муҳайё бошад, махсусан санадҳои меъёрии ҳуқуқиро хуб донанд, дар ҷомеа ҳамин масъалаи ҷинояткорӣ хеле паст мегардад ва баъзе ҷиноятҳо умуман аз байн мераванд, махсусан ҷиноятҳои вазнин. Асосан омили асосии даст задан ба ҷиноят дар ҷомеа пеш аз ҳама надонистани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аст. бо таҳрири нав қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулият барои тарбияи кӯдак дар маврид буд ки ҳама ба ҳамин тарбия намудани насли наврас мебошад. ба ҳамин хотир мо аз қабул намудани ин қонунҳо тарғибу ташвиқоте ки пеш мебарем барои баланд бардоштани ҳуқуқи шаҳрванд ба ҳамин самт равона шудааст. мо миллати кӯҳанбунёд ва тамаддунофари халқи тоҷик дар таърихи башарият ҳанӯз нахустин эъломияро аз ҷониби шоҳ Кӯрӯши Кабир қабул намудаем ва мо бояд анъанаҳои неки ниёгони
гузаштагони хешро ҷиҳати давлатдорӣ, ҷиҳати густариши пояҳои давлатдории миллӣ, расидан ба ҳадафҳое ки дар назди Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосҳои сохтори конститутсионӣ, бунёди ҷомеаи ҳуқуқбунёд, дунявӣ, демократӣ ва ягона ҷиддуҷаҳд намоем ва барои воқеан амалӣ гардидани онҳо хизматҳои шоиста намуда бошем. Ва дар воқеъ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади муқаддас аст. зимни таҳия ва қабули қонунҳои соҳавӣ афзалият, яъне авлавият ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад. Тибқи қисми 2 моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, дар низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақоми аввал қарор дода шудааст. Ва бевосита дар моддаи 10 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунад. Ва имрӯз мо дар соҳаи қонунгузорӣ ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ягон мушкилӣ надорем, зеро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ як неъмат гаронӣ аз инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ боло буда наметавонад. Яъне дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми имконоти мавҷуда, тамоми захира ва дар тамоми самтҳо ҷиҳати рушди ҳуқуқи инсон, бунёди ҷомеаи ҳуқуқбунёду иҷтимоӣ, таъмини шароити зиндагии арзанда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мо равона кардаем ва дар боло хуб ишора намуданд, ки тибқи дебочаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мо худро дар назди наслҳои гузашта, ҳозира ва оянда масъул ва вазифадор донистаем. Ва аз ин лиҳоз имрӯз дар ҷомеаи муосир мафкураи наве бо номи ултралиберализм рӯи кор омадааст. Яъне дар қолаби ҳуқуқҳои инсон кишварҳои манфиатҷӯ мехоҳанд, ки ғаризаҳои пасипардагии худро амалӣ намоянд ва дар пояи чунин мафкура насли нави ҳуқуқи инсон рӯи кор омадааст. ҳуқуқҳои баданӣ имрӯз хилофи арзишҳои фарҳангӣ миллии давлатдории мо мебошанд. аз ҳамин лиҳоз мо бояд, ки барои боз такрор ҳам шавад таъкид менамоем, ки барои дуруст тарбия намудани насли наврас, ҷавонон диққати аввалин дараҷа зоҳир намоем, зеро субъекти асосии таълиму тарбия дар ҷумҳурӣ оила, мактаб ва ҷомеа мебошад. агар ки авлавият ба оила дода мешавад, зеро фарзанд агар ки дар як шабонарӯз 24 соат 6 соат дар муассисаи таълимӣ таҳсил намояд, 18 соати дигар дар назди волидайн қарор дорад. аз ҳамин лиҳоз агар ки ин се субъекти асосии таълиму тарбия қисми муҳаррикеро масалан тасаввур кардан мумкин аст, ки агар ҳангоми аз кор мондани яке, ду қисми дигар аз кор боз мемонад. аз ҳамин лиҳоз мо бояд, ки барои ҳамоҳангии фаъолияти ниҳодҳои мазкур, роҳандозӣ намудани ҷалби бештари онҳо ба илм, ба донишу андозӣ чораҳои муассир андешида, тавонем, ки кишвари азизамонро аз ин ҳам дида дар арсаи байналмилалӣ мақому манзилати онро дар зинаҳои боло бурда расонем. зеро имрӯз чӣ гунае, ки дар боло хеле ба маврид ишора намуданд, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист, ки Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намояд. дар воқеъ чунин аст. имрӯз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист, ки кишвари моро вориди ҷомеаи мутамаддин созад. ва имрӯз ибтикоротҳое, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ пешниҳод карда мешаванд, таҳсилҳои байналмилалӣ, об барои рушди устувор ва як қатор ташаббусҳое, ки имрӯз аз ҷониби пешвои муаззами миллат, аз ҷониби давлати Тоҷикистон ироа карда мешаванд, дар воқеъ назири худро надоранд. Ҷумҳурии Тоҷикистон бар замми ҳал намудани мушкилотҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон
барои ҳал намудани мушкилотҳои сатҳи ҷаҳонӣ имрӯз ташаббус нишон дода истодааст ва кишвари мо тавонист ки дар муддати амали 3 солаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои назаррас ноил гардид ва эълони соли маърифати ҳуқуқӣ метавонад ки ҷиҳати густариш бахшидан ба ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шахсон, таъмини волояти қонун, таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ мусоидат намуда бошад ва мо на танҳо ба 1 соли маърифати ҳуқуқӣ маҳдуд гардем. барои мо ҷомеаи ҳуқуқшиносон ҳама сол бояд ки соли баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ гардида барои тарбияи насли наврас дар рӯҳияи дӯст доштани ватан, эҳтироми қонун, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шахсон камари ҳиммат бахшида барои ободу пешрафти ватани азизамон ҳиссагузор буда, ҷонибдори сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат буда, бовар мекунонем ки ҳар лаҳзаву ҳар сония барои ҳимояи марзу бум, барои пешрафти ватани азизи хеш тамоми имконият ва захираҳои мавҷударо сафарбар хоҳем кард.